ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед. касоне ки наворҳои моро тамошо мекунанд, поделитсия кунед, то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. подписчикони азиз, имрӯз ду сарғинаҷини ноз зоидара баҳри шумо навор мекунед, тамошо кунед. иншоалло ки навори хубай. молора беҳад молои фасон аст, сойкои наст, молои биғаз. инами шурӯъ кардем аянами ғинаҷини сиёҳ алла. подписчикони азиз, янам чорнапиёср гуфти гапо. ғинаҷина ка тамошо кунед, якм гусалаш дар шикамша 6 моҳа, мумкин зоидтар бира гусала калон даста мезана. подписчикони азиз, баъд чочупари хубам дора мол. ина қафои мола тамошо кунед. мо вакруки мол то мехӯрем, навор мекунем, тамошо кунед. подписчикони азиз, моли хурданаш, масъалаи аҳлиш, ҳама арқаи мола бибинед ай боло. иншоалло ки сойкаи нағзам дора, молак беҳтарин молай. подписчикони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефонна 117 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед, метавонед ки биёед дар хона айпеши мола бибинед. подписчикони азиз, 24 соат телефони дасти мо кор мекунад. любой соат метавонед ки занг бизанед. хоҳишмандон биёянд дар хона айпеши молоро бибинанд, баъд харидорӣ кунанд. баҳри ҳамин наворҳои мо подписчикони азиз, як тай лайка дареғ надоред. дастгирии шумо пешрави кори мо аст. иншоалло ки морам баҳри шумо навор мекунем. подписчикони азиз, мол 6 моҳа биғзай, 6 моҳа болотарам ҳаст. мо 6 моҳа мегем, вале ки 5 моҳаша мекои даста намезана, 6 моҳа даста мезана. майда гусалаи ҳамин мол калонак шу даста мезана. подписчикони азиз, мол сойкаи хуб дора, беҳад молаки базебай масъалаи аҳли ҳамаша нишон метем озӣ. подписчикони азиз, ина синаи мола бибинед, тамошо кунед. ҳар чочпараки хуб дора. иншоалло ки ина масъалаи аҳлишам халта синаи хубам дора. хушрӯ тамошо кунед. ай қафош бе пауза. ина ай қафоша мола тамошо кунед. подписчикони азиз, ина ай қафоша меқапи синаша якам тараш бигардон. саракои чочи синаи хуб дора. подписчикони азиз, ин моло иншоалло ки беҳад молакои синадори хуб мепуранд. ина тамошо кунед. иншоалло ки чочои дарози хушрӯ дора. подписчикони азиз, иншоалло ки ин моло моли беширам намебироянд. ин зоти безебам намебироянд. насли хубам метан. иншоалло он чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён аст. ҳоҷати гуфтани мост ки молшинос худаш мешиносад. подписчикони азиз, подписчикони азиз, мо шурӯъ кардем навор. ҳамин мол рақами деш мегем, не ки якм ҳамин рақами дира мо маълумот додем. нархи ҳамин мол 15700 сомонӣ муомила дорад, дастсафка дорад. подписчикони азиз, моло дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. мегзарем оз ба рақами номери дорад. нархи мол 15700 сомонӣ. як бори гара такрор шавад, муомила дорад, дастсафка ба тамоми шаҳри ноҳияи вилояти Хатлон, Ройгон. як бор бикаш яр агаришам тамошо субкаш. беҳад моли ҳишори стойкаи наст. иншоалло ки масъалаи хурданаш бо 200% подписчикони беҳад моли хироа. ина тамошо кунед, чӣ хел мол ранги аспа. иншоалло ки беҳад раҳгарди хубам дора, моли фасона. подписчикони аз анами рақами як мо асосан ҳамия мо ай рақами де навора шурӯъ кардем. мола тамошо кунед, гусалаи ҳол дандон парчиштагӣ нест. иншоалло ки чиста карпата беҳад по-пари ғавси хуб дора. ина по-парша бибинед, ҳамаша синаи хубам дора, чочпари хубам дора. ҳамешам 6 моҳа зоидтар биғзай. подписчикони азиз, мол беҳад моли ба қуввати бада. иншоалло ки и то зоидаша як дев мегардад. иншоалло беҳад касеро худо насиб карда бошад ҳамин мола мол куна бизоёна. иншоалло ки беҳтарин мол мешавад. то зоидаша хеле мол калон мешавад. оли гусалаи худаш мол барвақт бикарафта. ина як тамошо кунед сара даҳани мола. иншоалло ки сойкаи хуби ба дорад. ина тамошо кунед, ба ҳазур тамошо кунед. подписчикони азиз, фақат лайкора фаромӯш накунед. я пешкаш камтар ҳамин синяшам қафо бибинад. беҳад синаи хуб дорад. подписчикони азиз, подписчикони азиз, ина масъалаи синаи мола тамошо кунед, чӣ хел синаи хуб дорад. иншоалло ки беҳтарин мешавад. масъалаи аҳлишам аҳлаки хеле моли шатазани ганда нест. ина хушрӯ тамошо кунед, чочпарша синаи хуб дорад. бикаш я борга қафоша нишон тем. ина масъалаи синаша қафорам тамошо кунед. подписчикони азиз, халта синаи хубам. подписчикони азиз, моло дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. метавонед ки якҷоя занг бизанед, харидорӣ кунед, хубтару беҳтар мешавад. подписчикони азиз, ҳамин рақами номери як мо 16000 сомонӣ муомила дора. иншоалло ки муомилаи хуб доранд. дар якҷоягӣ дастсафка Ройгон, айсоби канали Бохтар Сити. баҳри ҳамин наворҳои мо як тай лайка дареғ надора, поделитсия кунед, то ки наворҳои мо бештару бисёртаршан баҳри шумо. подписчикони азиз, мола ҳашам иншоалло ки молои хубанд.
خداوند همه برادرای غریب مسافر ما را برکت زندگی حیاتشون نصیب گردونه، برکت در رزق روزیشون نصیب گردونه، اومدن دیدار پدر مادر زن فرزنداشون نصیب گردونه. همه ما را برای راست هدایت کنه خداوند. برکت در کسب و کار همه ما نصیب گردونه. پروردگار راستگویی راستقلی را نصیب گردونه. تا نوارهای آینده خدا حافظ. برادران عزیز دستگیری فراموش نکنید.